чанд рӯз пеш як ролике дар ютуб дидум, бародар дар гарданам крес кашол карда, як чанд қа пеш бародар дар хотир мам нест ка паростиш ҳамроҳ як бародар шӯхӣ карда будем. Ҳамун видео намедонам чӣ папал шудааст, гирифтиян дар ютуб партофтиян. як бародар хай суханои қабеҳ назадааст, насиҳат кард. мошоаллоҳ, ман миннатдор ҳастам аз ӯ бародар, ав бародари блогер. бародаро баъз ҳамҷа як чиза гуфтанӣ ҳастам. баъди ҳамин ролик бародар намедонам, баъде ки дар интернет пахш шуданаш бисёр мара даштномои қабеҳ кардан. бародаро як чанд кас занг задан, як чанд бародаро ҷота бугу дар гуҷӯи ҳами ягум чӣ хеле бугум даштномтиам хеле бародарои азиз. ман дар ҳамун видео агар шумо тамошо карда бошен, ман гуфтагӣ нестам ки ман христианам, ё ки ман нагуфтагим ки ман верам алиш кардам. ман алҳамдулилло мусулмонам бародар. хай бародар як ҷавонӣ кардам дар ҳамун вақти кор дар ҳамун болои падакони як крести намедонам аз як урус мардуми урус монда буд. ҳамҷа ҳамура гирифтам бародар, хай дар гарданам кашол кардам. худам бехабарам. як бародари дигар дар барам буда буд, ӯ чхел сёмка кардааст, ман худам хабар надорам бародар. дар оҷа хай рости гап ягон суханои ноҷоам задагӣ нестем. мисол як хатогӣ карда бошем, агар ҳам дар гарданмон кашол кардагӣ, бародарои азиз, аз ин ман аз аллоҳи меҳрабон ҳузур мехоҳам, бахшиш мехоҳам. худованд гуноҳи мара бахша. ҳамаи мо хатокорем бародаро. ва аз шумо хоҳиш бародарои азиз, ман ҳам тоҷик ҳастам, ман ҳам бародари шумо ҳастам. ҳозиҷа якчанд блогеро ҳастанд бародаро, ки чизеро ки мебинанд, чӣ мардуми тоҷик чӣ як хар як ҷавонӣ мекунанд, як беақлӣ мекунанд, як коре мекунанд, сраза мегиранд дар ютуб мепартоянаш. барои сум кор кардан ё барои як чӣ кардан, барои як бародари муъмина шарманда кардан. аъузу биллоҳ бародаро, ин мусалмонӣ нест. ин мусалмонӣ нест ки муъмин бародари муъмини худша бигира шарманда кунад. бародаро, ин аз рӯи ислом нест аст. бо як ду бародарое ки мара занг мезананд, шердил бародаро. охи бародарои шердил, да ютубову да чиё мара даштном надиҳен. занг занед ба мисли бародар. ман бародари шумо ҳастам. занг занед ба мисли бародар, фаҳмонен, биген хай ҷавонӣ кардӣ, беақлӣ кардӣ, хато кардӣ, бахшиш пурс аз аллоҳи меҳрабон. як таи дигаш дар смс навистааст ки ту дигар хита мусалмон нагӯ, ту кофирӣ, тура куштан дар кора. барои чӣ куштан дар кора бародаро? барои чӣ мара куштан дар кора? ҳамин аст бародарии мусалмонӣ. хеле накунед бародаро. ва аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам бародарои меҳрабон, даштномои қабеҳ надиҳен. ман аз худованди меҳрабон бахшиш ва узрхоҳӣ дорам ки худованд гуноҳи мара бахша. бародарои азиз, ман алҳамдулилло мусалмон ҳастам. ман худо яка ва ягонаро мепарастам бародаро. паёмбари ман муҳаммад мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам аст. китоби муқаддаси ман китоби қуръон аст бародаро. дини ман дини ислом аст. манам ба мисли шумо мусалмонам бародарои азиз. ҳар як хато кардам, ҳамун креста гирифтам, дар гарданам кашол кардам. наход ки барои ҳамин чиз бародаро ҳамин қадар танқиду ҳам қадар даштномо диҳем. ва як бародари блогер ки ҳамин чизи мара сёмкаи мара да чишон партофтиян, ман аз ӯ бародар миннатдор ҳастам. ман аз ӯ бародар миннатдор ҳастам. рости гап номи сайтшонам дар ёдам нест. аз ан бародар миннатдор. ӯ бародар мара ягон даштномои қабеҳ назадааст дар видеош. наоборот хоҳиш кардааст аз ҳамун блогеро, аз ҳамун чиё ки ҳамин видеоро удалит кунем. албатта дуруст гуфтааст. мошоаллоҳ, худованд сафи ин гуна бародароро зиёд гардонад. бародаро, илтимос аз шумо, кадом блогере ки ҳамин видеоро партофтагӣ аст, ман аз ин видео хабар надорам. ман аз ин видео хабар надорам. ба навӣ дидам ҳамин видеоро. аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам бародари азиз, илтимос ҳамин видеоро гирем партоем. ман шарманда шавам чи шумо шарманда шавем чи бародаро. ман бародари шумо ҳастам. ман ҳам мусалмон ҳастам. ман ҳам мардуми тоҷикистон ҳастам бародар. хай як хатогӣ кардам, назди аллоҳ узрхоҳӣ мекунам. агар фаҳмен бародаро, алҳамдулилло мусалмон бошен, шумо мана мефаҳмен бародаро. баъд бародаро мара якду бародари дигар занг зад, дар гуҷои ҷо табугу ман худам меом пешед, ман тура наказат мекунам. бародар, барои чӣ мара наказат мекунӣ? барои чӣ мара наказат мекунӣ? ман алҳамдулилло мусалмон ҳастам. барои як хатогӣ мата мара наказат мекунӣ? марҳамат бародар, ман ҳозир дар шаҳри қирғизистон ҳастам.
ҳозир ва иншоаллоҳ боз миём баргашта Москва, шаҳри Русия. бародар, ман ягон ҷои тарсе надорам. ягона тарси ман аз Аллоҳ аст. барои як хатогии ман ти бо ман хеле суханҳо нагӯ бародар. ти ба ҷое ки бугӯй занг занӣ ки бугӯй эй бародари мусалмон, хай ҷавонӣ кардӣ, беақлӣ кардӣ, ин корото накун, ин кори хуб нест, ин кори дуруст нест. ба ҷое ки гирӣ насиҳат кунӣ, мегирен дашном медиҳен, дашномои қаве метиҳен, не модармон мемона, не хоҳармон мемона, не апамон мемона, мегирен дар ютубо мепартоен. идиден ба ҷое ки бигирен ки удалитиш кунен ё ҳаракат кунен ки ҳамин бародари шумо шарманда нашаванд, боз мегирен дар як бародари дигар мепартоен ки вай бигирад дар як ҷои дигар партоя, то ки ҳамин бародари шумо шарманда шава. аузубиллоҳ. аз ман зиёд бародаро ҳастанд, ман дар ютуб мебинам. аз ман зиёд корҳо кардаги бародаро ҳастанд. лекин инхелӣ накунен охи. эй бародарони блогер, аузубиллоҳ, мусалмон бошен, инхел накунен. бигирен биёвен бикоен ҳам бачара насиҳат бикунен, иншоаллоҳ ҳамун мефаҳма. ай хел не ки бачара сирдон кунену аз хафош гардену чӣ кунену танқитиш кунену дашномиш диҳен, ӯ бадтар мешавад. беҳ не бародар. мо бародаро бояд якдигармон дастгирӣ кунем, якдигармон бояд кӯмак кунем, якдигармон бояд бародаро насиҳат кунем. вақте ки як тамон аз роҳи рост ба роҳи каҷ рафта истодаем, на ин ки латукуб карда ӯро даровардан, балки ба хубӣ, бо суханои беҳтарин бародари худмо набояд мо ба роҳи рост ҳидоят кунем. ки ман оли аузубиллоҳ даоҷа нагуфтам. ҳамун видеоро дида бошем, ман нагуфтагем ки ман христианам ё ки ман дини христианӣ қабул кардам. ман аузубиллоҳ мусалмонам. фақат ман дар ҳамҷо гуфтам ки хай ман ҳамин ба ман савол додааст, ман бехабарам ки мара сиён касе дар ман савол додагия ки ҳамҷо ки ҳамин верара ти чӣ хел мисол. ман гуфтагем ки ман ҳамин верара хай уважат мекунам. барои чӣ? барои ки вай ҳам дини Аллоҳ буд. як вақт вай ҳам дини Аллоҳ буд. ба ҳамқа хотир ман гуфтам ки хай ман ҳамин верара уважат мекунам. лекин нагуфтам ки ман ҳамин верара қабул кардагим, ман ба ҳамин вера бовар дорам. ман якта вера дорам. дини ман дини ислом аст бародаро. ман мусалмон ҳастам. ман медонам ки ин мисол ин вераҳое ки мисоли ҳозе ки чӣ шудаган, худованд ёрад хай чӣ кардан. ҳози якта вераи ҳақ бародаро, ин вераи ислом аст бародарои азиз. ман аз ин бохабарам. хай як ҷавонӣ кардем, ҳамун крести ки дар ҳамҷои дар болои падакони гумон буд, ҳавая гирифтам, дар гарданам кашол кардам. намедонам бародаро, барои як хатои хел хай аз худованд талаби бахшиш пурсидам. худованд иншоаллоҳ бахшанда ва меҳрубон аст ва ҳаракат мекунам ки дигар ба ин гуна хатогиҳо даст назанам. ва аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш бародаро дашномои қабеҳ надиҳен ва кадом блогере ки бародаро ҳамин роли ки мара дар сайтҳош партофтаган дар ютубҳо, бародаро илтимос бо эҳтиромона хоҳиш дорам бародарони мусалмон, илтимос ҳамун роли ки аз ютуб гирен партоен. агар бародаро алаузубиллоҳ мусалмон бошен, ҳамун роли ки гирен аз ютуб партоен бародаро. ман ҳам бародари шумо ҳастам. хайр бародаро, хай шояд касе ҳаст мефаҳма мара бародаро, шояд касе ҳаст намефаҳма. хай Аллоҳ ҳидоятон кунад бародарои азиз. худованд нигаҳбонтон боша. ҳар як мардуми мусалмони моро худованд аз шарри шайтон дар паноҳаш паноҳ дора ки ба ҳар гуна корҳои шайтонӣ, ба ҳар гуна роҳҳои хато, ба ҳар гуна корҳои хато даст назанем бародарои азиз. хайр бародарои азиз, дар паноҳи худо. Аллоҳ ҳидоятон. Ребята, привет, я Руслан Усачев и хотел сказать, что это мой любимый канал на YouTube. Человек, то есть последний, кто еще не скатился. Реально подписывайтесь, ставьте лайки, на колокольчик нажимайте. Я всячески одобряю. Хотел бы быть как он. Ребята, подписывайтесь на этот канал, он офигенный. Не такой хороший, как был раньше, но все еще ничего. Ставь лайк этому видео. Эй, ты! Ставь лайк этому видео, если не Кремлебот. Ассалому алейкум, бародарони азиз. номи ман Нажмиддин бародаро. ҳамин як чанд рӯз пеш як ролике дар ютуб дидам бародар.
дар гарданам крест кашол карда як чанд қа пеш бародар дар хотир мамнеска паростиш ҳамроҳ як бародар шӯхӣ карда будем. ҳамун видео намедонам чӣ папал шудааст, гирифтиян дар ютуб партофтиян. як бародар хай суханои қабеҳ назадааст, насиҳат кард. мошоаллоҳ ман миннатдор ҳастам аз ӯ бародар, ав бародари блогер. бародаро баъз ҳамҷа як чиза гуфтанӣ ҳастам. баъди ҳамин ролик бародар намедонам баъде ки дар интернет пахш шуданаш бисёр мара дашномаи қабеҳ кардан. бародаро якчанд кас занг задан, якчанд бародаро ҷота бугу дар гуҷӯи ҳамин ягон чӣ хел бугум дашномтиам хеле бародарои азиз. ман дар ҳамун видео агар шумо тамошо карда бошен, ман гуфтагӣ нестам ки ман христианам ё ки ман нагуфтагим ки ман верам алиш кардам. ман алҳамдулилло мусулмонам бародар. хай бародар як ҷавонӣ кардам дар ҳамун вақти кор дар ҳамун болои падакони як крести намедонам аз як урус мардуми урус монда буд. ҳамҷа ҳамонро гирифтам бародар, хай дар гарданам кашол кардам. худам бехабарам. як бародари дигар дар барам буда буд, ӯ чӣ хел сёмка кардааст, ман худам хабар надорам бародар. дар оҷа хай рости гап ягон суханои ноҷоам задагӣ нестем. мисол як хатогӣ карда бошем, агар ҳам дар гарданмон кашол кардагӣ, бародарои азиз, аз ин ман аз аллоҳи меҳрабон ҳузур мехоҳам, бахшиш мехоҳам. худованд гуноҳи мара бахша. ҳамаи мо хатокорем бародаро. ва аз шумо хоҳиш бародарои азиз, ман ҳам тоҷик ҳастам, ман ҳам бародари шумо ҳастам. ҳозиҷа якчанд блогеро ҳастанд бародаро ки чизеро ки мебинанд, чӣ мардуми тоҷик чӣ як хар як ҷавонӣ мекунанд, як беақлӣ мекунанд, як коре мекунанд, сраза мегиранд дар ютуб мепартоянаш. барои сум кор кардан ё барои як чӣ кардан, барои як бародари муъмина шарманда кардан. аъзубиллоҳ бародаро, ин мусалмонӣ нест. ин мусалмонӣ нест ки муъмин бародари муъмини худша бигира шарманда кунад. бародаро, ин аз рӯи ислом нест аст. бо як-ду бародарое ки мара занг мезананд, шердил бародаро. охи бародарои шердил, да ютубо да чиё мара дашном надиҳен. занг занед ба мисли бародар. ман бародари шумо ҳастам. занг занед ба мисли бародар. фаҳмонен, биген хай ҷавонӣ кардӣ, беақлӣ кардӣ, хато кардӣ, бахшиш пурс аз аллоҳи меҳрабон. як таи дигааш дар смс навистааст ки ту дига хита мусалмон нагӯ, ту кофирӣ, тура куштан дар кора. барои чӣ куштан дар кора бародаро? барои чӣ мара куштан дар кора? ҳамин аст бародарии мусалмонӣ. хеле накунед бародаро. ва аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам бародарои меҳрабон, дашномаи қабеҳ надиҳен. ман аз худованди меҳрабон бахшиш ва узрхоҳӣ дорам ки худованд гуноҳи мара бахша. бародарои азиз, ман алҳамдулилло мусалмон ҳастам. ман худо якка ва ягонаро мепарастам бародаро. паёнбари ман муҳаммад мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам аст. китоби муқаддаси ман китоби қуръон аст бародаро. дини ман дини ислом аст. манам ба мисли шумо мусалмонам бародарои азиз. хар як хато кардам, ҳамун креста гирифтам, дар гарданам кашол кардам. наход ки барои ҳамин чиз бародаро ҳамин қадар танқиду ҳам қадар дашномо диҳем. ва як бародари блогер ки ҳамин чизи мара, сиёмкаи мара да чишон партофтиян, ман аз ӯ бародар миннатдор ҳастам. ман аз ӯ бародар миннатдор ҳастам. рости гап номи сайтонам да ёдам нест. аз ҳам бародар миннатдор. ӯ бародар мара ягон дашномаи қабеҳ назадааст дар видеош. набарот хоҳиш кардааст аз ҳамун блогеро, аз ҳамун чиё ки ҳамин видеоро удалит кунем. албатта дуруст гуфтааст. мошоалло, худованд сафи ин гуна бародароро зиёд гардонад. бародаро, илтимос аз шумо, кадом блогере ки ҳамин видеоро партофтагӣ аст, ман аз ин видео хабар надорам. ман аз ин видео хабар надорам. ба навӣ дидам ҳамин видеоро. аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам бародари азиз, илтимос ҳамин видеоро гирем партоем. ман шарманда шавам чи шумо шарманда шавем чи бародаро. ман бародари шумо ҳастам. ман ҳам мусалмон ҳастам. ман ҳам мардуми тоҷикистон ҳастам бародар. хай як хатогӣ кардам, назди аллоҳ узрхоҳӣ мекунам. агар фаҳмен бародаро, алҳамдулилло мусалмон бошен, шумо мана мефаҳмен бародаро. баъд бародаро мара як-ду бародари дигар занг зад, дар гуҷои ҷо табугу ман худам миём пешит, ман тура наказат мекунам. бародар, барои чӣ мара наказат мекунӣ? барои чӣ мара наказат мекунӣ? ман алҳамдулилло мусалмон ҳастам. барои як хатогӣ мата мара наказат мекунӣ? марҳамат бародар, ман ҳозир дар шаҳри Қирғизистон ҳастам. ҳозир ва иншоаллоҳ боз миём баргашта Москва.
шаҳри Русия. бародар, ман ягон ҷои тарсе надорам. ягона тарси ман аз Аллоҳ аст. барои як хатогии ман ти бо ман хеле суханҳо нагӯ бародар. ту ба ҷое ки бугӯй, занг занӣ ки бугӯй, эй бародари мусалмон, хай ҷавонӣ кардӣ, беақлӣ кардӣ, ин корото накун, ин кори хуб нест, ин кори дуруст нест. ба ҷое ки гирӣ насиҳат кунӣ, мегирен дашном медиҳен, дашномои қаве метиҳен, не модармон мемона, не хоҳармон мемона, не апамон мемона, мегирен дар ютубо мепартоен. идиден ба ҷое ки бигирен ки удалитиш кунен ё ҳаракат кунен ки ҳамин бародари шумо шарманда нашаванд, боз мегирен дар як бародари дигар мепартоен ки вай бигира дар як ҷои дигар партоя, то ки ҳамин бародари шумо шарманда шава. аъузубиллоҳ. аз ман зиёд бародаро ҳастанд, ман дар ютуб мебинам. аз ман зиёд корҳо кардаги бародаро ҳастанд. лекин ин хелӣ накунен охи. эй бародарони блогер, аъузубиллоҳ, мусалмон бошен, ин хел накунен. бигирен, биёвен, бикоен, ҳам бачаро насиҳат бикунен. иншоаллоҳ ҳамун мефаҳма. ай хел не ки ӯ бачаро сирдон кунену аз хафош гардену чӣ кунену танқитиш кунену дашномаш диҳен, ӯ бадтар мешава. беҳ не бародар. мо бародаро бояд якдигармонро дастгирӣ кунем, якдигармонро бояд кӯмак кунем, якдигармонро бояд бародаро насиҳат кунем. вақте ки як тамон аз роҳи рост ба роҳи каҷ рафта истодаем, на ин ки латукуб карда ӯро даровардан, балки ба хубӣ, бо суханҳои беҳтарин бародари худмона бояд мо ба роҳи рост ҳидоят кунем. ки ман оли аъузубиллоҳ давҷа нагуфтам, ҳамун видеоро дида бошем, ман нагуфтагем ки ман христианам ё ки ман дини христианӣ қабул кардам. ман аъузубиллоҳ мусалмонам. фақат ман дар ҳамҷо гуфтам ки хай ман ҳамин дар ман савол додааст, ман бехабарам ки маро касе дар ман савол додагия ки ҳамҷа ки ҳамин вераро ту чӣ хел мисол. ман гуфтагем ки ман ҳамин вераро хай уважат мекунам. барои чӣ? барои ки вай ҳам дини Аллоҳ буд. як вақт вай ҳам дини Аллоҳ буд. ба ҳамқа хотир ман гуфтам ки хай ман ҳамин вераро уважат мекунам. лекин нагуфтам ки ман ҳамин вераро қабул кардагим, ман ба ҳамин вера бовар дорам. ман якта вера дорам. дини ман дини ислом аст бародаро. ман мусалмон ҳастам. ман медонам ки ин мисол ин вераҳое ки мисоли ҳозе ки чӣ шудаган, худованд ёрад хай чӣ кардан. ҳози якта вераи ҳақ бародаро, ин вераи ислом аст бародарои азиз. ман аз ин бохабарам. хай як ҷавонӣ кардем, ҳамун крести ки дар ҳамҷои дар болои падакони гумон набуд, ҳавая гирифтам, дар гарданам кашол кардам. намедонам бародаро, барои як хатои хел хай аз худованд талаби бахшиш пурсидам. худованд иншоаллоҳ бахшанда ва меҳрубон аст ва ҳаракат мекунам ки дигар ба ин гуна хатогиҳо даст назанам. ва аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш бародаро дашномои қабеҳ надиҳен ва кадом блогере ки бародаро ҳамин роли ки мара дар сайтҳош партофтаган, дар ютубҳо, бародаро илтимос бо эҳтиромона хоҳиш дорам, бародарони мусалмон, илтимос ҳамун роли ки аз ютуб гирен партоен. агар бародаро алаъузубиллоҳ мусалмон бошен, ҳамун роли ки гирен аз ютуб партоен бародаро. ман ҳам бародари шумо ҳастам. хайр бародаро, хай шояд касе ҳаст мефаҳма мара бародаро, шояд касе ҳаст намефаҳма. хай Аллоҳ ҳидоятон куна бародарои азиз. худованд нигаҳбонтон боша. ҳар як мардуми мусалмони моро худованд аз шарри шайтон дар паноҳаш паноҳ дора ки ба ҳар гуна корҳои шайтонӣ, ба ҳар гуна роҳҳои хато, ба ҳар гуна корҳои хато даст назанем бародарои азиз. хайр бародарои азиз, дар паноҳи худо. Аллоҳ ҳидоятон кунад. ассалому алайкум бародарони азиз. номи ман Нажмиддин бародаро. ҳамин як чанд рӯз пеш як ролике дар ютуб дидам бародар, дар гарданам крест кашол карда, як чанд қа пеш бародар, дар хотир мам нест гапа ростиш, ҳамроҳи як бародар шӯхӣ карда будем. ҳамун видео намедонам чӣ папал шудааст, гирифтиян дар ютуб партофтиян. як бародар хай суханои қабеҳ назадааст, насиҳат кард. мошоаллоҳ, ман миннатдор ҳастам аз ӯ бародар, ав бародари блогер. бародаро баъз ҳамҷа як чиза гуфтанӣ ҳастам. баъди ҳамин ролик бародар, намедонам баъде ки дар интернет пахш шуданаш, бисёр мара дашномои қабеҳ кардан бародаро. якчанд кас занг задан, якчанд бародаро ҷота бугу дар гуҷӯи ҳамин ягон чӣ хел бугум дашномтию ҳам хеле бародарои азиз.
ман дар ҳамун видео агар шумо тамошо карда бошен, ман гуфтагӣ нестам ки ман христианам ё ки ман нагуфтагим ки ман верам алиш кардам. ман алҳамдулилло мусулмонам бародар. хай бародар, як ҷавонӣ кардам дар ҳамун вақти кор дар ҳамун болои падакони як крести намедонам аз як урус мардуми урус монда буд. ҳамҷа ҳамура гирифтам бародар, хай дар гарданам кашол кардам. худам бехабарам. як бародари дигар дар барам буда буд, ӯ чӣ хел сёмка кардааст, ман худам хабар надорам бародар. дар оҷа хай рости гап ягон суханои ноҷоям задагӣ нестем. мисол як хатогӣ карда бошем, агар ҳам дар гарданмон кашол кардагӣ, бародарои азиз, аз ин ман аз Аллоҳи меҳрабон ҳузур мехоҳам, бахшиш мехоҳам. худованд гуноҳи мара бахша. ҳамаи мо хатокорем бародаро. ва аз шумо хоҳиш, бародарои азиз, ман ҳам тоҷик ҳастам, ман ҳам бародари шумо ҳастам. ҳозиҷа якчанд блогеро ҳастанд бародаро, ки чизеро ки мебинанд, чӣ мардуми тоҷик чӣ як хар як ҷавонӣ мекунанд, як беақлӣ мекунанд, як коре мекунанд, сразу мегиранд дар ютуб мепартоянаш. барои сум кор кардан ё барои як чӣ кардан, барои як бародари муъмина шарманда кардан. аъзубиллоҳ, бародаро, ин мусалмонӣ нест. ин мусалмонӣ нест ки муъмин бародари муъмини худша бигира шарманда кунад. бародаро, ин аз рӯи ислом нест аст. бо як-ду бародарое ки мара занг мезананд, шердил бародаро. охи бародарои шердил, да ютубо да чиё мара дашном надиҳен. занг занен ба мисли бародар. ман бародари шумо ҳастам. занг занен ба мисли бародар. фаҳмонен, биген хай ҷавонӣ кардӣ, беақлӣ кардӣ, хато кардӣ, бахшиш пурс аз Аллоҳи меҳрабон. як таи дигааш дар смс навистааст ки ту дига хита мусалмон нагӯ, ту кофирӣ, тура куштан дар кора. барои чӣ куштан дар кора, бародаро? барои чӣ мара куштан дар кора? ҳамин аст бародарии мусалмонӣ. хеле накунед бародаро. ва аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам, бародарои меҳрабон, даштномаи қабеҳ надиҳен. ман аз худованди меҳрабон бахшиш ва узрхоҳӣ дорам ки худованд гуноҳи мара бахша. бародарои азиз, ман алҳамдулилло мусалмон ҳастам. ман худо якка ва ягонара мепарастам бародаро. паёнбари ман муҳаммад мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. китоби муқаддаси ман китоби қуръон аст бародаро. дини ман дини ислом аст. манам ба мисли шумо мусалмонам бародарои азиз. хар як хато кардам, ҳамун креста гирифтам, дар гарданам кашол кардам. наход ки барои ҳамин чиз бародаро ҳамин қадар танқиду ҳам қадар даштномо диҳем. ва як бародари блогер ки ҳамин чизи мара, сиёмкаи мара да чишон партофтиянд, ман аз ӯ бародар миннатдор ҳастам. ман аз ӯ бародар миннатдор ҳастам. рости гап номи сайтонам дар ёдам нест. аз ан бародар миннатдор. ӯ бародар мара ягон даштномаи қабеҳ назадааст дар видеош. набарот хоҳиш кардааст аз ҳамун блогеро, аз ҳамун чиё ки ҳамин видеоро удалит кунем. албатта дуруст гуфтааст. мошоалло, худованд сафи ин гуна бародароро зиёд гардонад. бародаро, илтимос аз шумо, кадом блогере ки ҳамин видеоро партофтагӣ аст, ман аз ин видео хабар надорам. ман аз ин видео хабар надорам. ба навӣ дидам ҳамин видеоро. аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам, бародари азиз, илтимос, ҳамин видеоро гирем, партоем. ман шарманда шавам чи шумо шарманда шавем чи, бародаро. ман бародари шумо ҳастам. ман ҳам мусалмон ҳастам. ман ҳам мардуми тоҷикистон ҳастам, бародар. хай як хатогӣ кардам, назди Аллоҳ узрхоҳӣ мекунам. агар фаҳмен бародаро, алҳамдулилло мусалмон бошен, шумо мана мефаҳмен бародаро. баъд бародаро мара як-ду бародари дигар занг зад, дар куҷои ҷо табугу ман худам миём пешит, ман тура наказат мекунам. бародар, барои чӣ мара наказат мекунӣ? барои чӣ мара наказат мекунӣ? ман алҳамдулилло мусалмон ҳастам. барои як хатогӣ ман мара наказат мекунӣ? марҳамат бародар, ман ҳозир дар шаҳри қирғизистон ҳастам. ҳозир ва иншоаллоҳ боз миём баргашта Москва, шаҳри Русия. бародар, ман ягон ҷои тарсе надорам. ягона тарси ман аз Аллоҳ аст. барои як хатогӣ ман бо ман хеле суханҳо нагӯ, бародар. ту ба ҷое ки бугӯй, занг занӣ ки бугӯй, эй бародари мусалмон, хай ҷавонӣ кардӣ, беақлӣ кардӣ, ин корото накун, ин кори хуб нест, ин кори дуруст нест. ба ҷое ки гирӣ насиҳат кунӣ, мегирен даштном медиҳен, даштномаи қавеҳ метиҳен, не модармон мемона, не хоҳармон мемона, не апамон мемона, мегирен дар ютубо мепартоен.
دیدین با جایی که بگیرن که او دلیتش کنن یا حرکت کنن که همین برادر شما شرمنده نشون، باز میگیرن در یک برادر دیگر میپرتون که وای بگیره در یک جای دیگر پرتو تا که همین برادر شما شرمنده شوه. اعوذ بالله. از من زیاد برادرها هستن، من در یوتیوب میبینم از من زیاد کارها کردگی برادرها هستن، لیکن این خیلی نکنین اخی. ای برادران بلاگر، اعوذ بالله مسلمان باشین این خیلی نکنین. بگیرین بیاین بکنین هم بچه را نصیحت بکنین، ان شاء الله همون میفهمه. ای خیلی که بچه را سردون کنین، از خفاش گردین و چی کنین، تنقیدش کنین، دشنامش دین، او بدتر میشه و بهنه برادر. ما برادرها باید یکدیگرمون دستگیری کنیم، یکدیگرمون باید کمک کنیم، یکدیگرمون باید برادرها نصیحت کنیم. وقتی که یک تمون از راهی راست به راهی کج رفته ایستادیم، نه اینکه لطوکوب کرده او را در آوردن، بلکه با خوبی با سخنهای بهترین برادر خودمان باید ما برای راست هدایت کنیم. که من حالی اعوذ بالله دوجا نگفتم، همون ویدیو را دیده باشه، من نگفتم که من خریستیانم یا که من دینی خریستیانی قبول کردم. من اعوذ بالله مسلمانم. فقط من در آنجا گفتم که خیلی من همین به من سوال داده است، من به خبرم که من رسون کسی در من سوال دادگی که اونجا که همین ویر را تچخیل میسو. من گفتم که من همین ویر را خیلی وجد میکنم. برای چی؟ برای که وای هم دینی الله بود. یک وقت وای هم دینی الله بود. به هم خاطر من گفتم که من همین ویر را وجد میکنم، لیکن نگفتم که من همین ویر را قبول کردگیم، من به همین ویر باور دارم. من یک تا ویر دارم. دینی من دین اسلام است برادرها. من مسلمان هستم. من میدونم که این مثال این ویرهایی که مثالی اوزی که چشدگان خداوند یورا خیلی چی کردن، حاضی یک تا ویرای حق برادرها، این ویرای اسلام است برادرای عزیز. ما از این با خبرم خیلی یک جوانی کردیم، همون کریستی که در همجای در بالای پدکون گمان نبود، هوای گرفتم در گردنم کشول کردم. نمیدونم برادرها برای یک خطای خیلی از خداوند طلب بخشش پرسیدم. خداوند ان شاء الله بخشنده و مهربان است و حرکت میکنم که دیگر به این گونه خطاگاه دست نزنم. و از شما با احترامانه خواهش برادرها دشنامای قبیح ندین و کدام بلاگری که برادرها همین رولی که مرا در سایت هاش پرتفتگان در یوتیوب ها برادرها التماس با احترامانه خواهش دارم برادران مسلمان، التماس هم رولی که از یوتیوب گیرین پرتوین. اگر برادرها اعوذ بالله مسلمان باشین هم رولی که گیرین از یوتیوب پرتوین برادرها، من هم برادر شما هستم. خیر برادرها، خیر شاید کسی هست میفهمه مرا برادرها، شاید کسی هست نمیفهمه. خیر الله هدایتون کنه برادرای عزیز، خداوند نگهبانتون باشه. هر یک مردم مسلمانی ما را خداوند از شر شیطان در پناهش پناه داره که به هر گناه کارهای شیطانی، به هر گناه راههای خطا، به هر گناه کارهای خطا دست نزنیم برادرای عزیز. خیر برادرای عزیز، در پناه خدا الله هدایتون کنه.